ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 11 май 2026 сол хонаҳои Душанбе дӯстон 10 то хона аз шаҳри Душанбе навор кардем. Тамошо кунед. Агар шумо хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанбе доред, агар шумо аз Душанбе хонахар ҳастед, пас навор бари ҳамун нафарое ки мара тамошо кардем азиз. Баъдан барои қабли реклама WhatsApp мегузорам. мисол чизе ки дорем барои реклама кардан дар WhatsApp рой кунед, ё ки омада аз пеш бо нархи арзон хонаҳотон навор мекунем бача азиз. Мақсад дӯстон нархҳои арзон худо хоҳад кортона тамом мекунем, ҳаракат ка ба зудӣ савдо карда метавонем, чунки YouTube, TikTok, Instagram, Telegram дар хизмат шумо. Талаботи хонаҳои Душанбе бисёрай, хонаҳо тез савдо мешавад бачо. Профессионали навор мекунем, навора шурӯъ мекунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. Дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. Ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. Гӯш кунед, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонед? Дураи ватан ҳастен? Саудо ТВ телеграм канал шудага бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиге ки дар Душанбе қарор дорад. Нигоҳ кунед ака. 2 ҳуҷрага, 2 сотиқ замин, хонаҳо ҳами ҳолат. Чӣ хел дидасен ремонт кардагӣ тайёр. 350 000 дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. Ассалому алайкум мардум. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод. 2 дар хона, баня, кухни даруна, об свети доимӣ, марҳамат, 2 сотиқ замин, 2 хона. Ремонт кардагӣ тайёр, мехарен зиндагӣ мекунен дӯстон азиз. 350 000 сум хонаи назди ҳавлигӣ. Фикр мекунам ки варианти хубай дӯстон. назди ҳавлигиай ремонт кардагӣ тайёр, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ, маҳаллаи Дарёбод. аз номи канали мо дӯстон марҳамат занг бизанед. лайкоту намонед, подписатсия кунед. хонаҳои Душанбера рекламаша аксия кардем бача азиз. мақсад бо нархи арзон омадан навор мекунем аз пеш. дар WhatsApp нависонед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигие ки дар Душанбе қарор дорад. ноҳияи Фирдавсӣ, хоб маҳаллаи Ҳуснобод. 3 комната, 3 сотиқ замин дӯстон азиз. аз релакс мега 112 микрорайон 3 километр. болои Калелин. мошинам қабул мекунем мега дӯстон азиз. 280 000 сомон. Душанбе дар Ҳуснобод, 3 комната, 3 сотиқ замин. 280 000 рақамои 020202 да кадомитон дар лозимаи занг бизанед дӯстон. аз релакс мега аз 112 микрорайон 3 километр дӯстон дурай. болои яъне ки Калелин 280 бо муомила дора. занг бизанед аз номи канали мо Саудо ТВ дӯстон азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки
ду комната квартира дар ошёнаи 8 56 квадратный метр, ноҳияи рӯдаки шаҳри Душанбе 319 000 арзиш. 56 квадрат ду комната дӯстон, ҳолати коробка савдо мешавад 319 000 сомон. маълумоти праша бигирем дӯстон. мега ки 2 моҳ баъд худо хоҳад иҷозати ремонта метиҳам. баъдан агар касе ки мегира ремонт мекуна зиндагиро сар мекуна. бачаҳо азиз, 2 моҳ баъд иҷозати ремонт 319 000. нархи зӯрай дӯстон, бовар кунед, нархи созай. 8 этаж, 2 комната, 56 квадрат, 319 000 сомон. занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира дар ошёнаи 14-ум, масоҳат 44 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, ошёнаи 14-ум 44 квадрат, ду хона кардиянд дӯстон. 400 000 сомон арзиш мондиянд. бо муомила дура. ду комната. чӣ хел мебинен? ҳоҷатхона отдельный, баня отдельный, кухня отдельный, ду хонаи хушроҳак кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ дӯстон. 44 квадратный метр, 400 000 сомон. аз думи канали мо дӯстон, марамад аз талаби маълумоташа занг зад бигирен. нигоҳ кунед дӯстон, хона кадом ҳолат, кадом состояние қарор дорад. ин тарафи кухня дӯстон азиз, ҳоҷатхона, баня отдельный, ду хонаи хушроҳак, пардовош хати, потолок, леноним. хулоса дӯстон, кадомитон дар лозимаи занг занед бигиренш. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи дуюм, масоҳата бинен 29 квадрат, якхонага 31 микрорайон, открытый лестница дар дуюм этаж, пушти магазини Ҳамадон, доми 5 этажаи энеки открытый лестница, отопление дора. ҳама чизо наздикай, аз ҷумла мактаб, масҷид, бозор, садик. ами 31 микрорайон бачаҳо азиз, ин тараф ҳам гарени ободай. 389 000 сомон нархаш. худо хоҳад иншоалло ки муомила дора. рақамҳои 0402 занг бизанед бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи якум, масоҳати 33 квадратный метр, дар Корвон, дар шаҳри Душанбе, баъди обтоби кӯчаи масҷид, масҷиди муфтӣ. 4 этажа новостройка дар этажи якум. яъне ки дом 4 ошёна будааст. хонае ки мо навор кардесем дар ошёнаи якум қарор дорад. масоҳати 33 квадрат, ремонт кардагӣ тайёр, дар Корвон, баъди обтоби кӯчаи масҷиди муфтӣ мегӯяд дӯстон азиз. 340 000 арзиш. худо хоҳад муомила дора. аз думи канали мо занг занед дӯстон. кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорем дар Душанбе бачаҳо азиз? мақсад дар WhatsApp ма бинависен, омада хонатона аз пеш навор мекунем бо нархи арзон. дар аввали видео, дар охири видео WhatsApp-и Саодатаи Мондагиай нависенед. худо хоҳад омада мо аз пеш навор мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ду комната, 4 сотиқ замин, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, 420 000 сомон арзиш. 4 сотиқ замин фурӯшӣ дар маҳаллаи Ҷан Галаки, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, як хона дорад дӯстон азиз. дорои як хона ва 4 сотиқ замин, дорои боғчаи дарахтони меваҳдиҳанда бисёр дора. мақсад ки боғ дора, меваҳдиҳанда дарахт дора ва об
бо обу барқи доимӣ таъмин кардагӣ инчунин дарвозаи замонавӣ насиб карда шудагӣ ҳастон азиз. 420 000 як хона 4 сотиқ замин. Маравад аз талаби маълумоташо занг зад бигиред. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ошёнаи сеюм масоҳати 42 метри квадратӣ дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 465 000 сомон арзиш. Хонаи фурӯшӣ бо ремонти замонавӣ бо тамоми чизу чорааш аз ҷумла холодильник, газовая плита, кондитсионер, стиральная машина, телевизор, музыкальный центр дар сеюм этаж бо масоҳати 42 квадратный метр, ду комната 465 000 сомонӣ. аз талаби маълумоташа занг зад бигиред. ҳамин видеода бачаҳо лайк монед, ҷонтон нагардем. ҳамин лайкҳои шумо иншоалло ки дастгирии шумо пешравии мо мешавад. чанд қариб метавонед дастгирӣ кунед. агар хоҳед ҳамин хонаҳои ҳамин акаҳомон ки мақсад равон кардан ждат доранд ки мо навор мекунем, хонаҳои мо савдо мешавад. ва ҳам худи дӯстони азиз ҳаракат кард ҳамин навода якта лайк монед мешавад худохоҳ. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дӯстон дар ошёнаи 12-ум ин дом дар куҷоай? Дар Гипраземай Душанбе дар ноҳияи Сино дар Гипразем қарор дорад. як комната квартира дар ошёнаи 12-ум дар умум 55 квадратный метр, 475 000 дар ҳолати коробка дӯстон. як хона. аз талаби маълумот рақамҳои 70 занг зад масъяка бигиред дӯстон. вақте ки ҳамин хонаҳои Душанберо дӯстон отдельный навор мекунем, ҳамун куҷои территорияи Душанбе рафта гем 80% савдо мешавад, чунки талаботи хонаҳои Душанбе зиёдай. шумораи тамошобиниҳо бисёр мешавад, паделитса бисёр мешавад, мақсад роӣ кардан, паделитса кардан бисёр мешавад, талабот ҳам бисёре. ба ҳам хотир бачаҳо хонаҳотонро ҳаракат карда аз пеш навор кунен, баъдан ин ҳолатда худохоҳад ба зудӣ мефурӯшен. талабот ки боша савдо харид бисёр мешавад бачаҳо азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ошёнаи 1-ум 50 квадрате бачаҳо азиз. ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе 500 000 сомонӣ бо муомила дорад. рақамҳои 08 61 метавонед аз талаби маълумоташа занг зада бигиред. ноҳияи Сино шаҳри Душанбе дукомната 1-ум этаж 50 квадрат 500 000 сомонӣ занг бизанед бачаҳо азиз. ирӯза навори мо дӯстон чизе ки буд ҳамаша навор кардем. ҳамин 10 хона дар насиб будастай монтаж кардем, ҷобаҷо кардем, видео кардем, ина пешниҳодтон кардем. навор тамом шуд бачаҳо азиз. мақсад ки бо далчи қабул мекунем, равон мекунем ё ки омада аз пеш навор мекунем, ҳаракат мекунем ки бо далчи наворои нав далчи дар канали Савдо ТВ ё ки TikTok, Instagram, Telegram Савдо ТВ гузорем бачаҳо азиз. лайкҳоро монед, подписатсия кунед, барои реклама дар WhatsApp муроҷиат бикунед. омада навор мекунем ё ки суратоша видеоша роӣ мекунем бачаҳо азиз.